Салом алайкум, бародарони азиз, хуш омадед ба канали Пулкоркунии Бобогӣ. Имрӯз ман ба шумо тарзи сум баровардан ози мо, бародарони азиз, проверка мекунем сайти Avalon Technologies. Пешаи видео сар, пешаи видеоро сар кардан, бародарони азиз, дар видео лайк монед, бародарони азиз. Ҳамин видео, бародарон, 20 лайк бигира, видеои навбатии мо мебирояд, бародарони азиз. Баъд, бародарони азиз, кадоме Киви кошелёк ш хати Пайер кошелёк ш идентификатсия надорад, номерои мо дар таҳт нависондаги WhatsApp, имо мо идентификатсия мекунем, идентификатсия Киви мекунем, идентификатсия Пайер кошелёк ани. Бародарони азиз, як бор дига мегӯм, ки агар шумо идентификатсия дошта бошед дар Пайер кошелёк тон, нигоҳ кунед, ман дар дуруни Пайер кошелёк қарор дорам, метавонед, ки ай Киви Пайер кошелёк тона сум партоед. Масалан, чӣ хел пополнить мекунед? Уже чи ман идентификатсия кардаги Пайер кошелёк ман болои рубл да инҷа, бародарони азиз, пахш мекунем. Болои рубл да «Пополнить баланс» нависондаги инҷа, бародарони азиз, пахш мекунем. Баъд иҷа ина поёнда, бародарони азиз, Киви, ина Кивиро интихоб мекунед, сумтона менависем, бародарон. Масалан, ина нигоҳ кунед, ай 200 рубл болоя, бародарон, пополнить кунед. Масалан, ина 200 рубл менависонем, «Пополнить» пахш мекунем, «Подтвердить», «Подтвердить» мекунед. Баъд через ҷавоз, бародарон, мебирояд худаш. Ина загрузка рафтеса болода. Ина, бародарони азиз, «Оплатить через браузер» пахш мекунед. Кивитона, бародарон, через Google да сохранить мекунед. Бародарон, нигоҳ кунед, автоматӣ мегас. Ина ҷоз нигоҳ кунед, бародарони азиз, ранги сайта пополнить мекунед, бародарон, анам хеле нигоҳ кунед, осоне, бародарони азиз, пополнить кунед. Ина меҷиқен, ҳамун сумтона менависен, «Оплатить». Нигоҳ кунед, бародарони азиз, «Перевести» пахш мекунед, код меяд дар Киви кошелёк тон, тамом, кода мезанед, «Оплатить» пахш мекунед, автоматӣ Пайер кошелёк тон пополнить мешавад. Ман як бор ира нишон додагӣ будам дар як видео. Ака, бародарони азиз, кадоме ки идентификатсия дошта боша, баъд мешава и кора карда. Ай Киви да Пайер сум партофта надошта боша, намешава, бародарон. Медурем ба сайти Avalon Technologies. Мо ҳозир ами сайт сума мегирем. Масалан, мегирем да Пайер кошелёк, ҳозир мебуроремаш, медурем ба сайти Avalon Technologies. Ина, бародарони азиз, Avalon Technologies, сайти Avalon да, бародарони азиз, қарор дорем. Нигоҳ кунем, баланси ма 101 рублю 30 копейка. Ина депозити ма маҳкам шуда, завершить, яъне бучи тамом шид. Або печать ш задагия, бародарони азиз, завершить, яъне тамом шид ҳаррӯза бади чии ма. Ака, бародарони азиз, сума мебуродем ай сайт. Ина, бародарони азиз, поёнда «Вывести средств». Бо метавонем, бародарони азиз, «Создавать новый депозит» пахш мекунем, бо ҳамин сумтона депозит мекунем, яъне бо инвеститсия мекунем. Бародарон, мо ҳозир ба шумо тарзи сум бароварданашро нишон медиҳем. «Вывести» пахш мекунем. Ина Киви кошелёк да мешава, Пайер кошелёк да мешава, Яндекс Деньги, картада, Perfect Money, инам ёда, бародарони азиз, метавонед сумтона бибуроред. Ҳозир ман, бародарони азиз, дар Пайер кошелёк мебурорам ё ки форедон дар Киви. Масалан, хай, Кивида мегирем. Ҳозир Киви медуроем, Кивиро аввал шотча мебинем. Ина, бародарони азиз, Киви ма 469 рубл дорад. Ҳозир мо дар ами Кивимон сумона мегирем, бародарон. Медуроем ба сайти Avalon Technologies, Кивиро интихоб мекунем, бародарони азиз. Иҷа «Выберите платёжную систему» меҷиқем, Кивиро интихоб мекунем, сумона менависем, 101 рубл, комиссияш ноле, бародарон, 101 рублю 30 копеек. Ина, бародарони азиз, «Вывести средства» пахш мекунем. Заявка успешно создана, яъне время обработка заявки может занимать до. Бародарони азиз, иро проверка мекунанд, баъд сумтона мегзаронанд, бародарони азиз. То як рӯзе проверка куниш не ки, бародарон, 10 минут, 5 минута проверка ш мекунанд. Ин просто ҳам хел нависондагӣ. Ай хай, бародарони азиз, кае ки сум омад, ма мемонам ҳамунҷаша. «Окей» пахш мекунем. Ина история «Вывести средства» нависондаги, историяи сум баровардагиро нишон медиҳем. Бародарон, 101 рубл на в обработке, бародарони азиз, яъне чӣ кунам, проверка ш кунанд, тамом, дар Киви кошелёк и мо сума мегузаронам, бародарони азиз. Хай, видеоро ман стоп мекунам, кае ки сум омад, нишонтон медиҳем, бародарон. Бо як чиз дига, бародарони азиз, ссылка и сайт дар закреплённый комментария, Avalon Technologies, ссылка ш дар закреплённый комментария. Кадоме ки идентификатсияи Киви ва Payeer кошелёк надорад, номерҳои имо, ватсапи мо дар комментариян ҳастае ва дар описании видео ҳастае, бародарони азиз. Муроҷиат кунед, идентификатсияи Киви кошелёку Payeer кошелёк мекунем, бародарон. Хай, бародарони азиз, сумма в обработке, яъне проверка кардестанд. Ина, бародарони азиз, выполнено шид, бародарони азиз, суми ма дар кошелёкам гузашт. Яъне, бародарон, медроем Киви кошелёк, пахш мекунем поёнда Киви. Ина, бародарони азиз, счёти ма 570 шид, яъне 465 буд, 460 чанд буд. Ози мо история медроем, история медроем, ҳамашам ба шумо нишон медиҳем, бародарони азиз. Ина, бародарони азиз, история. Ина, Киви кошелёк 101 рубл, бародарони азиз. Сегодня 10 март нависондагия, бародарон. Пахш мекунем дарунаш. Ина, бародарони азиз, 101, 2 минута, бародарони азиз, чӣ ма омад, счёти ман нигоҳ кунем, проверка кард. 8:38 суми ма омагиай. Иҷа, бародарони азиз, соати маро 8:50. Яъне ман видеоро камтар чӣ кардам будам, мондам, телефонро рафтам, баъд омадам, ки гузашта вақта дошт. 2 минута, бародарони азиз, нигоҳ кунед, счёти ма омад, бародарони азиз, сайт сума мета. Ина, як минут бигем, хуба, бародарон, нигоҳ кунед, як минута проверка кай. И 18:37 ма, 18:37, бародарони азиз, ман вывод кардам, яъне 18:37 и ба чии Москваи 8:37 химон мешавад, бародарони азиз. Як минута уже счёти ма гузашт, бародарони азиз. Сайт, бародарони азиз, сума мета. Медонем, бародарони азиз, бо мехонем сум, бародарон. Пополнить баланс пахш мекунем. Ина, бародарони азиз, Payeer кошелёк дина мушкили техникӣ дошт, Киви кошелёка добавить кардам бо Payeer кошелёк да, бародарони. Ина, Payeer кошелёк ани баромад, метавонем через Payeer кошелёк ба шумо нишон медиҳем. Гуфта будем, чӣ хел Payeer кошелёктона пайваст мекунем через аввалин, аввалин. Нигоҳ кунем, бародарон, пахш мекунем пополнить, сумона менависонем 300 рубл, бародарони азиз. Перейти к пополнение пахш мекунем. Минимальный размер пополнения 1000 рубл буда ай Payeer кошелёк, бародарони азиз. Ина, болода нависондагиай, 1000 рубл будай. Ҳозир ман ба шумо, бародарони азиз, тарзи Payeer кошелёкна пайваст кардан нишон медиҳам. Масалан, 1000 рубл менависонем, перейти к пополнение пахш мекунем, автоматик Payeer кошелёк рафт. Payeer-моно интихоб мекунем, рубл, подтвердить. И автоматик Payeer-тон нози пайваст мешавад. Кадом Payeer хати шумо сумтона пополнить мекунем, автоматик худаш пополнить, яъне пайваст мешавад. Короче, бародарони азиз, паролтона, пароли Payeer-тона хати номераш менависонед, сумтона пополнить мекунед, худаш автоматик сум мезгара, Payeer кошелёктона сохранить мешавад. Медроем через Киви-ро, мо через Киви пополнить мекунем. Ина, бародарони азиз, пополнить через Киви, бародарони азиз, интихоб мекунем, пополнить пахш мекунем. Ай 100 рубл, бародарони азиз, Киви-ра ай 100 рубл болоай. Бародарони азиз, сумоно менависонем 100 рубл, перейти к пополнение пахш мекунем. Ҳозир, бародарони азиз, номер мебирояд. Ана ҳамин номерда, бародарони азиз, копировать мекунем, пахш мекунем копировать. Медроем Киви кошелёк, ана ҳамин номерда сума мепартоем, бародарони азиз. Киви кошелёк медроем, бародарон. Ина, бародарони азиз, номерро болода копировать кардагимона менависонем. Ина, бародарон, номери копировать кардагимона нависондем, поён меем, сумона менависонем, яъне 100 рубл нависонда будем, 100 рубла менависонем, оплатить пахш мекунем. Подтвердить. Код меям, ман ҳозир кода менависонам. Кода нависондем, бародарони азиз, продолжить пахш мекунем. Ина, бародарони азиз, сум, яъне успешно пополнение шид. Сайти Авалон медроем, я оплатил пахш мекунем. Номери Киви кошелёк и ҳамон пополнить кардагием ба намо менависонем. Инҷа, бародарони азиз, депозитотонро интихоб мекунед, на кадом депозитиро шумо маъқулай. Бародарони азиз, депозити 7 рӯзада мемонемаш. Бародарон, сайт сума мета, бародарони азиз, сайт фареб нестай. Бидурен, сумои калон калон бихонем, бародарони азиз, сайт сума ҳатман мета, бародарони азиз. Ссылка ш дар закреплённый комментария. Ҳафтум депозити 7 рӯзада мондагимош, бародарони азиз. Подтвердить оплату пахш мекунем. Ина, бародарон, баланс успешно пополнен. Окей пахш мекунем. Медурем, бародарони азиз, ҷои депозитотмон боло нақтачада пахш мекунем. Статистика аккаунт или список депозитов пахш мекунем. Поён меем, нигоҳ кунед, уже як депозити ман кор кард буд, ка ма дуюм депозит ма ина гирён кардагиам. Сумма инвеститсий 100 рубл. Бародарони азиз, начисление 7 рӯз, бародарони азиз, ҳар рӯз мода начисление омадан мегирад. 100 рубли навози счёт и мо ҳастай, ҳар рӯз сум додан мегирад. 7 рӯз пас метавонем сумона бигирем, бародарони азиз. Хайр, бародарони азиз, видео мо ба охир расид. Сайти беҳтарине Авалон Технология, ссылка ш дар закреплённый комментария. Бидроен, регистрация кунед, сум кор кунед.